82000 нафар ба минтақаи амалиёти вижа фиристода шуданд. 31 дона приз дорад ки шанси бурд кардани шумо зиёда. Мо дар ҳаққи ҳеҷ кас сухани бад намегем ва хоҳиш мекунам дига савол натиҳед. Оиди мобилизатсия. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. Тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бишен. ҳама рӯза хабарҳои нав метонен ки аз канали мо дастрас кунен. мо дирӯз як видео кардем оиди киҳо аз мобилизатсия озод мебошанд ва дар ҳамин бора бисёри тамошобинони канали мо савол доданд ки оё мобилизатсия ба охир расидагӣ набуд. ва дар ҳамин бора имрӯз вазири дифои Федератсияи Россия Сергей Шойгу қайд намуд ва тасдиқ намуд. ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. вазири дифои Федератсияи Россия Сергей Шойгу сафарбаркунии нисбӣ дар Русия анҷом ёфт. вазири дифоъ ба президенти Федератсияи Россия Владимир Путин хабар дод ки баъди тамрин 82000 нафар ки дар доираи сафарбаркунӣ қисман даъват шуданд, аллакай ба нерӯҳои фаъол фиристода шуданд. дар ҳоли ҳозир 218000 нафар омодагии худро такмил медиҳанд. пас аз анҷоми омӯзиш 82000 нафар ба минтақаи амалиёти вижа фиристода шуданд ки беш аз 41000 нафари онҳо дар ҳайати воҳидҳо фаъолият мекунанд, таъкид намуд вазири дифои Федератсияи Россия. ва боз вазири дифои Федератсияи Россия қайд намуд ки тадбирҳо оид ба сафарбаркунӣ қисман анҷом дода шуданд. яъне ҳар як шаҳрванди Федератсияи Россияеда ки мобилизатсия тааллуқ дошт ва имрӯз вазири дифоъ қайд намуд ки қисман ба анҷом расид. роҳбари вазорати дифои Федератсияи Россия таъкид намуд ки рӯзҳои дар боло номбаршуда бидуни мунтазири даъватнома хоҳиши иҷрои вазифаи худ шуданд. яъне бисёре аз шаҳрвандони Федератсияи Россия бе гирифтани повистка худшон ба хоҳиши худшон сафарбар шуданд ба артиш. мо ин чиза чандин маротибаҳо гуфтем, вале боз мардум аз пеши худшон саволҳои зиёдатӣ нависонданд, овозаҳои бардуруғ паҳн намуданд. вазири дифоъ худаш дар ҳаминҷа қайд намудагие ки ба мобилизатсия танҳо касое даъват мешуд ки ба захираҳои кадрӣ ворид карда шидагӣ буданд, яъне худшона дар вайни учоти Россия мондагӣ буданд ё шаҳрвандоне ки дар Россия хизмат кардагӣ буданд. мобилизатсия ба ҳамин касо тааллуқ дошт. тамом. чихеле ки медонем дар рӯзҳои наздик 28-умин солгарди Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд ва ҷашн мегиранд. рӯзи Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахти кишвар бо шӯру шавқ таҷлил мегардад. аз раёсати фарҳангӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе гуфтанд ки дар ин бора қарори раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои омодагиҳо аз таҷлили ин сана ба имзо расиданд. ба мақсади дар рӯҳияи идона ташкил намудани сайру гашти оммавии сокинону меҳмонони пойтахт, ҳамчунин бар асоси қарори шаҳрдор дар тамоми муассисаҳоу ташкилоти шаҳрдорӣ ва зерсохторҳои он доир ба аҳамияти таърихии ин санад барномаву мизҳои гирд ва нишастҳо доир карда мешавад. яъне ки рӯзи Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон 6 ноябр мебошад ва аз сабабе ки имсол 6 ноябр рӯзи якшанбе туғрӣ мегирад, рӯзи душанбешам тамоми ҷо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон истироҳатӣ мебошад. ёдовар мешавем ки 6 ноябри соли 1994 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон райпурсии умумии халқӣ доир гардид ва дар ин райпурсӣ Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд. ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. хоҳиш мекунам то охирша тамошо кунед. як чиза дар ҳаминҷа қайд карда мегзарам, касоеда ки нафора узри зиёд мепурсанд оиди конкурсе ки дар канали ман рафтестай. агар мо ҳар рӯз конкурса реклама накунем, билет фурӯхта наметонем. ба ҳамин хотир мора дуруст бифаҳмед. касое ки мехоҳанд ай конкурси мо билет бихаранд, ин ҳами картаи Сбербанк да метонен ки сумтона партоен. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад.
ба тоҷикӣ 35 сомон мешавад. А касое ки мехоҳанд ба аксия билет бихаранд, ба 500 рубл 3 дона билетон метиҳем. Шанса ай даст натиҳен. Чектона метонед ки дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp қати номтон роӣ кунед ва ҷошда мо билети шуморо роӣ мекунем. Конкурси мо ҳамагӣ 31 дона приз дорад ва шанси бурд кардани шумо зиёд мебошад. Максимально честно мегзарад конкурс. Як дастгирӣ кунен, ҳаракат кунен. Билетҳо ки тамом шиданд, мо финала аниқ мекунем. Бисёри баъд савол метиҳен ки финал кай? Ҳамаш ай шумо вобастагӣ дорад. Билетҳоро ки тез хариден, тез финал мешавад. Исмат нависондай: ака чӣ хеле кунем ки гражданство бигирем? ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъоварӣ мекунӣ ва пешниҳод мекунӣ. Дар тӯли 9 моҳ ё дар тӯли 1 сол соҳиби шаҳрвандии Россия мешавед. Барои гирифтани шаҳрвандии Россия боз чандин роҳҳои дигар ҳастанд. Мисол мегирем, агар яке аз роҳҳош бо зани рус ЗАГС кардан ва дар якҷоягӣ зиндагӣ кардан. Ва боз як роҳи дигар ҳамин мебошад ки дар Федератсияи Россия таҳсил кунӣ ва маълумоти олӣ бигирӣ. Ва боз роҳи дигараш ҳамин мебошад ки бо тариқи переселения. Умуман роҳҳо бисёр дорад барои гирифтани шаҳрвандии Россия. Кулоб 03 нависонда: ассалому алайкум акай Сорбонҷон, аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат боша ака. Бисёр суханҳои хуб мезанӣ. Ман на додар дорум, на ака, ҳамчун бародари худам дӯстат медорам. Илтимос ҳамин саволма ҷавоб де. Ман ягон документи яккаписарӣ надорум. Агар Тоҷикистон равам, хизмат мебаранам ака. Бахшиш ки дар бораи хизмат бо савол омад. Ҳазор раҳмати калон аввалан барои суханҳое ки дар боло қайд намудӣ ва моро бародари худат донистӣ. Моро ҳамаи шуморо ҳамчун бародари худмон медонем ва баҳри шумо хизмат мекунем. Дар ҳолате ки ҳуҷҷати яккаписарӣ надорӣ, лекин дар ҳақиқати яккаписар бошӣ, агар ки ба хизматам даъватат карданд, то метавонӣ ки бо тариқи ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда худта озод кунӣ. Мисол мегирем, агар аз ҳамун ҷои маҳаллатон справка мегирӣ ки дар ҳақиқат дар ҳаминҷа зиндагонӣ мекунӣ ва як писар мебошӣ. Тамом. Ҳалимзода нависондай: акай Сорбон, илтимос ҷавоб де. Нақшаи даъват чанд фоиз шида бошад? Бо мегуфтен зрени минусара мебаранд мувофиқи қонун. Агар набаранд, не қапидан, гӯш накунанд, маҷбурӣ мебаранд. Дар ҳамин ҳолат чӣ бояд кард? Дар ҳолате ки зрени чашми ту дар ҳақиқат паст бошад, ба хизмат даъват намешавад. Агар ки бурданам ба комиссарияти ҳарбӣ, дар ҳуҷҷатро аз духтур мегзаронанд, проверка мекунанд. Дар ҳақиқат ягон айб дошта бошӣ, ҷавоб метиҳанд. Ҳозиру хел нестае ки маҷбура ки бигиранд баранд, беморӣ ё ки созӣ. Проверка мекунанд. Ягон беморӣ ки дошта бошӣ, тра ҳеҷ вақт ба хизмат намебаранд ҳозир. Ва дар мавзӯи чанд фоиз шидаи меги даъват кунӣ, ҳозирашда 62% ба иҷро расонидагии нақшара. Георгий нависондай: акай Сорбон, ман раҳмат мегум падару модарта. Ба ин қадар сабри бисёрат. Зинда бошӣ братан. Раҳмат. Зиёдулло. ҳазор раҳмати калон Зиёдулло. Ва касе ки моро суханҳои бад менависонад, мо ҳаволаи ӯро ба худо меспорем. Мо дар ҳаққи ҳеҷ кас сухани бад намегем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум брат, ҳамин телефона кредитша наспорӣ, чӣ мешавад? Илтимос ҷавоб де. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки кредитша намеспорӣ, ба Тоҷикистон миёй, ҳамун қарз ба номи ту фоизаш ҷамъ шидан мегирад ва баъдан боз метавонанд ки тра запрет на въезд кунанд барои пула наспориданат. Муҳриддин нависонда: ассалому алайкум, ман паспорти Русия дорам ва инкомада учёт намондагиам, чӣ мешавад? Дар ин мавзӯъ ман аллакай дар аввали видео ҳамаша фаҳмондам ва хоҳиш мекунам дигар савол натиҳем. Оиди мобилизатсия. Давлатов нависондай: акаҷон, як савол дорам. Агар як штраф дошта бошӣ, дуюмша кунанд, депорт мекунанд? Илтимос дар ҳамин савол ответен. Дар ҳолате ки шаҳрванди хориҷӣ дар як сол зиёда аз 3 административни правонарушения кунад, баъдан метавонанд ки депортатсияш кунанд. Тамом. Фозилов нависондай: салом алайкум брат, ман дар вақти ворид шудан ба Русия гости қайд кардагиам. Чанд бор граница гузашта метавонам? Дар ҳолате ки гости қайд мекунӣ, 3 моҳ ҳақ дорӣ ки дар Россия бестӣ ва баъди 3 моҳ берун брой. Ва бо айсари нав ки вориди Россия шиданӣ бошӣ, баъди 3 моҳ ҳақ дорӣ. Муҳаммадҷон нависондай: салом алайкум, бозии конкурса чӣ хел бинем брат? Бозии конкурс вақте ки билетҳо тамом шиданд, мо рӯзи финала аниқ мекунем, прямой эфир мекунем, медроин тамошо мекунем. Ватан Тиҷей нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон, ай метроҳо нопурсида қапида мебаранд, намепурсанд чанд кӯдак дорӣ, мебаранд ку? Ҷавоб те ака. ҳар чизе ки дар қонун омадагӣ ҳастае, ҳар чизеро ки мисол вазири дифои Федератсияи Россия мега ё ки президенти Федератсияи Россия тасдиқ мекуна, ман ҳамун чиза ба шумо гап мезанам, ҳамун чиза мефаҳмонам. Ман аз забони халқ, аз забони аҳолӣ сухан гирифта намегӯям ҳеҷ вақт дар инҷа. Илҳом Тиҷей нависондай: акай Сорбон салом, шумо гуфтем де кӯдакдороро намебаранд, ман дар любой ҷо бигардам, аниқ гарантия қатъӣ намебаранд? Ҷавоб терадной. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ гуфтеста бошӣ, касое ки соҳиби 2 фарзанд мебошанд, даъватшон намекунанд
вале агар дар Россия оиди мобилизатсия гуфта иста бошӣ, касое ки 3 фарзандшон ба дунё меояд баъд озод мебошанд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.